тамошобинони азиз, ино ҳамаш 50 сомонӣ. Ай 5 та боло гиред, баъд 50 сомонӣ. Марҳамат. Бисёр гулои хушрӯ. бинед, аз инами сери чанд ранг аст. Виш, инаи ҷада бо зард астай. Диде хушрӯ 3 метр 50 сомон. Ҷада бо инчунин айнаи намо тигра ҳастай, аз анаи квадрат астай. Холоса беҳад гулои зиёд доранд. интихоби васеъ. И видео аз бозори Карвон, тарафи Пажарка, нулевой 12. Якум ряд. Инҷода беҳад паплинои ҳар хелаи арзона ҳастай. Ина марҳамат савзаш бо ҳаст аз анаи намуд, анаи гул хушрӯвай. Миравоҷ ба дизайн зани бо хушрӯтар меоя. Бош сирх ҳастай. Ина миям аҷоиб. Кам мондагиан расти материало. Борзои наздикта бо меоя боросон. Омада ма видео мекунам. Ина марҳамат. Беҳад паплинои фасони хушрӯ. Иҷада ҳар хела. Чӣ хеле ки гуфтам. Ина кадомеам инора выбор карде кушода метиям.